ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали мо. Дӯстони азиз, имрӯз рӯзе фаро расида ки ма як нафари эътимодбахша, як нафари беҳтарина дар сомонаи ютуб каналҳои фурӯшӣ дора барои шумо пешкаш мекунам. Дӯстони азиз, номерое ки дар экран дида истодаен WhatsApp имо дора. Каналҳои фурӯшӣ сар мешаванд аз 100 дона подписчик то 100,000 дона подписчик. Асобина як канала ҳозир аксия кардагем дӯстони азиз, 65,000 дона подписчик дора, дар шоташ $100 дора ва эфир сообщества сюжет монетизация пинкод налог карта дора ки нархи канал 200,000 рубл буд, ҳозир ҳамира 85,000 рубл кардем. Марҳамат занг бизанен, аксия то 15 қарор дора, то 15 дӯстони азиз ҳаракат кинед, чунки гандастун дар кор шудагиҳай ҳамин каналда барои ҳамин канала срочно фурӯхтан дар кор. Хулоса любой хенамуд каналҳо дорем. Марҳамат дар номерои экран дида муроҷиат кинед. ягон саволи лозима боша дар WhatsApp имо муроҷиат кинед дӯстони азиз, ва касоне ки каналҳошон проблема дора боз ҳам муроҷиат кинед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.